оҳа килош 1 сомонӣ, қопчааш 50 сомон, симент 44 сомон якмгинаш, байнгинаш 48 сомонӣ, охиронгинаш 50 сомонӣ ай. иш бошад тахтаи лакай, панҷак 80 сомонӣ, дарозӣ 6 метр. тахтаи полавояй 2,5 ғавсиш, дарозӣ 6 метр. ишам ҳам полавои 2,5 ай. нархи ҳастай 60 сомон. марҳамат бинед. ишам лакай, лаке ки дидем дар уҷа. нархи 80 сомон ай. бошад чоракай, сораковка 95 сомон. ана иш боша 105 сомонӣ ай. хай ёш полавои ай, ёш аралаш айҷа. Ага тахтаро сёмка карай ки ҳамаш аралаш задаги ай. 105 сом, 95 сом. ҳар хелам. на ёш 200 сомон ад бурсо. як дона 6 метр андарозиёш. потолочни донаш 20 сомон ай. инош полавоян. полавое ки ишон додем таҳашда сораковка ай. сораковка 95 сомон ай. потолок 60 сомонӣ ай. на гипсокардон 38 сомонӣ ай. сим пачкаш 30 сомонӣ ай. як бастагиш 30 сомонӣ ай. хай ёш клеои плиткаву ротбанга модбанган. ёшам ҳамун нархи 60 сомон ай. ротбангаш клеош 70 сомонӣ ай. и трезаё боша 420 сомон ай. як донаи треза. шифро боша 57 сомон. инами намуди пешкинаш. иноз болоша мебинем 57 сомонӣ ай. ишам 57 сомон ай. иноз бе болоша бибинем. ай болошро маълум ай. инамиш 57 сомонӣ ай. иш боша 43 сомон ай. хай ишам 43 ай. ишам 43 ай. ё ҳамаш 43 ай. анаш 57 сомон ай. и дарвозаро уже харидагиан 3,5 ина турба ҳастай аз 20 метрш 45 сом ҳастай, 50 сом, 60 сом. ҳар хела ғавсу борик фарқ накина. ай 40 сом ҳар кадаги рафтагия. арматур бошад 46 сом ҳар хела, 20 сом, 30 сом. даҳакаш 6 метраш 20 сомон ай. 12-акаш 30 сомон ай. 15-акаш 46 сомонӣ ай. ҳай ҳозираша ҳаме қайҷа дига нест ай. ина бо як бори дига нигоҳ кунед арматураро ай пеш. 46 сома ҳастай, 20 сомона ҳастай, даҳак 20 сомон ай, 12-ак 30 сомон 6 метрш. не турбо ҳастай 25 метрш. турбои ғавс барои водоканал. мерем пеши даро. не толо 75 сомон аст. сеткаҳоя 120 сомон. тол 70 сомон. сеткая 120 сомон. дароз 350 сомон. якмгинаш 300 сомон. инаи сафедаку метрш 7 сомон ай. нами сафедаку барои углои хона ай. метрш 7 сомонӣ.
Яда 2 метр ай. Не дар 2000 сомон ай. Дар оригинал оҳанаш ғавс ба қувват. Ё бар рӯи болои хона ай 15 сомон ай долаш. Профилу метрш 6 сомон ай. Хайя род бангайву клеву ам халию чизо ай мелич мехча. Дига маҳсулоту ай ҳамаш калагов ай. Якта ба якта нест ки ёра нақоша барият ки куним фаҳмем.